Мега зурай, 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 дар инҷаш навистагиай, мебинед, ҳалқат мекунад, дронша мебинед, бӯи пластики вақте ки истифодааш мебарем. Съёмка кесе? Сарма съёмка кесе? Ҳама ҷота. Кор накунед, ки бо дар экрана қай тамошо кунам, не? Нормально. Нормально. Вале мо ера, гуфти гапҳо, хар бояд истифода мебарем. Хоб, ина ҳамун худаш. Ман оли ҳеҷ када рекомендация, ҳеҷ када намегум, ки бихарен, бихарен. Ҳамада салом алейкум, подписчико, бародарон, апао, ховарон, кадоме моро тамошо мекунанд, тамошобинон. Имрӯз ба шумо як лобзик харидем, компанияи Элетеч. Мо уже хеле шид ами компанияро, инструментоша мехарем. Кадоме моро тамошо мекунанд, и серияи навш нест, и серия ам нашай сирхай, серияи навш HD нестагиай, сияҳай, мебини, ранги бақагӣ метавада. Характеристикаш нормальный. Не, агар дар иҷа агар аҳамият дошта бошед, ба қувватеш 850 ваттай, лазер дора, подсветка дора, 10 миллиметр оҳан мебара, 100 миллиметр боша чира, тахтара. Неҷа бо неми неми держа қапиданак ном дора. Вале мо ера, гуфти гапҳо, хар бояд истифода мебарем. Ба бо видео менам, нишон метавам. Ҳама чизе ами харидем, видео мекунам, бо баъди чанд қа бо видео мекунам, нишон метавам, ки ку чӣ хелай, меарза, намеарза. Нархш чанд сум буда, ка? 3200 чанд. Нархаш 3200 чанд дар Леруа буд, ҳозир Лемана пуро шудагиай. Барои ҳамн подписаться кунед, лайк фаромӯш накунед, лайка биҷиқед. Дар видео дигари баъд мебинед, чӣ хеле хичасоз нишон дод, нишон надод. Оё мо истифодаш набурдем. Ай рангаш соз метова, инаҷа даже кулиш мондиян. И барои чиай? Фақат нага барои лез варзиш кунӣ. Хайра, де набудай. Наиш автоматически будай. Современный дост кардиям. Бо дар комплекташ не хеле арора мондай, ҳар хел ара ҳастай. Вақти араам хариданда хато накунед, ара ҳар хел мешавад. Ҳаст арае, ки дандош калон калоне, барои чӯб бридан, ҳаст арое, ки майда майда дандош, барои тахтаҳо бридан, бо ҳаст барои оҳан. Хуб, бо чӣ гуфтанем? Ина иҷа ина пасбланкнак дора, метавонед шумо кадом ҳолат дар мақсад шумо дар яхе вақт ҳолатҳое мешавад, ки оста оста бридан дар кор, яхе вақт ҳолатҳое мешавад, ки тез бридан дар кор. Дида мешавад, яке нафаҳмидам, дамиам пуф мекардагиш боша. О, ура гирод мани, вақте ки мебри, пилкора пуф карда, пуф карда мерава. Намиш зур буда неки. Система полувыдувания. Инаи мезанен, баъд айсанаш пылесос мезанен, кор мекунем. Бовар нами, хеле видео буд. Лайкҳоро биҷиқен, канали моро дастгирӣ кунен. Мо дар оянда оли бисёр инструментҳои зур зур мехарем. Мо бригадаи мо гапҳо ки калон шудеса, як шир буд кесем. Инструментҳои ба забони тоҷикӣ перевод чӣ кардестам, ман видео кесам, ҳар касам видео намена, фақат чизои китайский подделкара мегирам, наму ростш кардагиам. Барои ҳама чизои оригинал, оригинални бихаре, ки як пулша бирора, 2000, 3000 намерем, подделкора мехарен, як моҳ пас мегӯен, кор намена. Мо як чизои бақувват, бақувват харидан, тем более дар Тоҷикистон, ки 10 сол, 15 сол кор кунад, пулша бирора. Бо инаи рулеткарам рекомендация мекунам, гуфти гапҳо, ки таъриф мекунам, беҳад рулеткаи хубай. Ё реклама нестанд, ё чиста душиян. Ин рулеткаам ҷунш бақуввате, ки мо истифодаш мебарем. Съёмка кесе? Сарма съёмка кесе? Ҳама ҷота. Кор накунед, ки бо дар экрана қай тамошо кунам, не? Нормально. Нормально. 5 метрай зурай. Кадоме агар рулеткаи нағз агар кофтанӣ бошад, метавонед айчи, метавонед айлерва бихарен. Ҳама дар раҳмати калон барои тамошо кардагитон, агар тамошо карда бошед то охир шуда, то охири ҳамин видеора. Рулеткара ҳои мени чаме қапа мест автоматически. На. Бисёр рулеткаҳо бараш кнопка дора, кнопкара меҷиқи, мести, ки беста. Хай, хеле шам аст.